массаи ҷисм чист? Массаи ҷисм ин миқдори моддаест, ки ҷисмро ташкил медиҳад. Яъне ки як миқдор модда, ки ҷисмро дар умум чӣ кор мекунад? Ташкил медиҳад. Ва дар бораи масса бояд мо се чизро донем. Кадом чизҳоро? Якум ишора, дуюм воҳид, сеюм эталон. Ишораи масса. Ишораи масса чӣ аст? Массаро ишора мекунам бо м. Воҳиди масса. Воҳиди масса ба ҳисоб меравад килограмм. Эталони масса. Эталони масса мебошад эталон тарозу. Чӣ аст? Тарозу. шумо ду намуд тарозуро ҳозир дар расм мебинед. Кадом тарозу? Тарозуи электронӣ ва тарозуе ки дар аввал истифода мебурданд. Масса ин миқдори моддаест, ки ҷисмро ташкил медиҳад. Се чиз: ишора, воҳид, эталон. Эталони масса тарозу. Ишора м, воҳид килограмм. Дуюм намуди масса. Дуюм намуди масса ин массаи нисбии атомӣ аст. Массаи нисбии атомия шумо дар куҷо дидаед? Дар химия. Вақте ки ягон элементро AR менависед. Массаи нисбии атомӣ. Массаи нисбии атомӣ. Массаи нисбии атомӣ ин як миқёси махсус аст. Чӣ аст? Миқёси махсус. Миқёси махсус гуфта, мисол аввалҳо барое ки 1 килограмм чизро чӣ мекунам? Мо як санги 1 килограммро дар як бари тарозу ва бори худро бар тарафи дигари тарозу мемонем то онро чен кунем. Массаи нисбии атомӣ аст. Массаи нисбии атомӣ ҳам ҳамин хел аст. Ин як миқёси махсус аст, ки барои чӣ? Барои миқёс кардани массаи атомҳо истифода мешавад. Барои истифодаи массаи атомҳо. Ва гуфтем ки массаи нисбии атомӣ дорад ишора, дорад воҳид. Массаи нисбии атомӣ ишора дорад, ишорааш AR. Яъне ки вақте ки элементро менависед, AR-и болоаш массаи нисбии атомӣ аст. Ва дуюм воҳид. Воҳиди массаи нисбии атомӣ ин воҳиди атомии масса мебошад. Чӣ мебошад? Воҳиди атомии масса. Воҳиди атомии масса аз куҷо ҳосил шуд? Дар замони пеш атомҳо, мисол ҳозир мо гидрогенро массааш як мегӯем. Як чӣ? Як воҳиди атомии масса. Аммо массаашро агар ба килограмм гирем, он як нест. Он 1.66 зарби 10 дараҷаш минус 27 килограмм аст. ин рақамҳои хеле хурдро истифода бурдан мушкил буд ва олимон ба хулосае омаданд, ки бояд онҳо як миқёсеро ихтироъ кунанд, то ки ҳамон массаҳоро калонтар нишон диҳад ва бе аз даҳакӣ, яъне ки ададҳои бутун карда нишон диҳад. Он давра аз ҳама элементе ки хуб омӯхта буданд, ин элементи карбон буд. Элементи карбон. Карбонро вақте ки даруни ядрояшро нигоҳ мекунанд, иборат аст аз 6 протон ва 6 нейтрон. онҳо як пешгӯӣ мекунанд. Мегӯянд, ки агар мо дар оянда элементеро ёбем, ки аз ҳама хурд аст, он элемент бояд яке аз ҳамин зарраҳоро дошта бошад, як дуна. Баъд гуфтанд, ки ҳозир дар умум карбон 12 то зарра дорад. 12 то, 6 то протон, 6 та нейтрон, зарраи массадор. яъне ки электрон массааш ба назар гирифта намешавад ку, танҳо протон ва нейтронҳо ба назар гирифта мешавад. 12 зарраи массадор дорад. Биёед ҳамин карбонро мо 12 ҳисса мекунем. Элементи карбонро мегиранд, элементи карбон ва элементи карбонро ба 12 ҳисса ҷудо мекунанд. Ба чанд ҳисса? Ба 12 ҳисса. Ва як тои ҳаминро мегиранд, мегӯянд, ки ҳамин ном дорад чӣ? Воҳиди атомии масса. воҳиди атомии масса гуфтам, мо гуфтем, ку санге ки дар як бари дигари тарозу монда мешавад. аз ҳамин ҷо пайдо шудааст воҳиди атомии масса. ва воҳиди атомии масса истифода бурданаш чӣ хел аст? Дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.